салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар бозори Корвонем барои шумо як навори дига папернои навинкае ки нав омаде и дукони шумо ки боз дар бораш гап мезанем дукони Ҳоҷи Неъмат дар бораш гап зада мекунам ама Ҳоҷи Неъмат чиёи навинка овардагие ҳозир дар бораш гап задагӣ ҳасту дар бораш мо гап задагӣ бидем Ҳоҷи Неъматулло меган ира рост омаданда сеюм проход нулевой дарвоза медонем сеюм проход Ҳоҷи Неъмат суроғ кардем ин баша дарав пайдо мешава ина чизои навинкае ки Ҳоҷи Неъматулло овардагие ина бузурда ира барои чимо сиёмка мекунем ки ами качествои сангош хубтара качествои сангош хубтара барои ами мамра сиёмка мекунем нарх ё 150 сомон якум виши сорт чо шуда виши сортои навъи олӣ ба туҷикӣ ина марамат бибинем озмаи хеле ҳам бигиру мешавад чиқади ки шумо бибиртона бикунем метавонед ки омада харидорӣ кунем нархшон 150 сомон ба дараҷаи олӣ зур айҷа хай оптоя каси оптоя мегира бо нарх арзон мешавад нархи дона 150 сом ҳастай дим сортош ҳастан материалу 100 сомон яки ин ҷое ки шумо ҳастен ё навъи олӣ ки ҳастай нархшон 150 сомон дизайн инҷода бо навъои дигаршай барои ҳама намуди кудам цвет пуст ҳаст не апай нагинам ҳам ҳастай ҳамҷа бо камтарак дигар хелтараш чизи махлутон ҳамҷа вибр кунем мо дастафка дорем тамоми ҷо шумо метавонед ки омада харидорӣ кунем касе ки омада наметавона бозор метавона ки занг бизана мо дастафка дорем тамоми ҷо анаи қисмати бологиш ира камтарак бояд пеш бигирӣ настаре анаиҷа гулобиёш ҳастан бо гулобиёш ҳастан айҷа аптоя чихе ки шумо да гап задагим ҷа аптои ҷоай аптови ҷо баъд нархҳо бо қиматтар мешаванд ҳисоби сангошон сангои Сваровски 150 сомон дизайнер задагӣ 150 сомон бо сангои зимейкара ҳозир гап мезанем хамилёнаш бо дигар хел нархаш дигар хел мешавад хамилён бо ҳами папринои якум сорт ҳастанд ина зимейка задагиян зимейка задагия ё 200 сомон бо ё санги Сваровски хати 200 сомон места не ё Сваровски санга бо ҳастай инам ё ҳамаш 200 сомон ё санги Сваровски 200 сомон хамилён шид уже 250 сомон мешавад ака озам чизое ки озир дидестен ё 200 сомон бо ин ҳами материал мисол хамилёнаш 250 сомон ай анаҷада 200 сомони санги Сваровски хати барои ҳамон бисёр савол метен ки ҳами чи ба дигар ҷода 150 сом ҳаст ҳами 150 сом яки сангаш дизайнер задагия ман анахел болои гилошда дизайнер не болои гилода мезанам ай зимейка сангаш бисёр мерава барои ҳамон нарх уже 50 сомон ҳисоби сангаш қимат мешавад хай марамат касе ки омада метавона бия харидорӣ куна касе ки омада наметавона як занг мезана мо дастафка дорем тамоми ҷо мада ҳамиш бияд махуш ҳами заказ кунан доре нака ҳами не миёбем обши барои яхе одам як ҳафта пас заказ мекунам охи сарбаланд обод бошед худоҳофиз